салом алейкум, я бор дигар подписчикои азиз, канали Абдултиҷида ки хитом медонем ки бисёр ҳамавақт нарх навои билет гуфта мешавад. Дар ҷаи ҳозир ҳамроҳи пассажиро ҳамсо ҳамроҳи мусофиро ҳастем ки дар аэропорти Жуковский қарор дорем. Хичон чихе билет гирифтагиян, чико кардагиян, мисол аймо чи ёрдам расидагиян, ҳозир айдан ниҳайда кадомаш мешнавем, марҳамат тагас сухан кард. Салом алейкум бародарони аҳли ислом. Мо дар аэропорти Жуков ҳузур дорем. Ҳамин билетора акай ҳамин айнаи бародармон Эмомуддин ёрдам кардагиян мо гирифтем 6500. иншолло ба ҳамри худо ина ҳозир регистрация сар мешавад, насиб боша ба ватан бармегардем. Бадихатон раҳмат. Марҳамат сухан кунед як таяка бародарон. Салом алейкум ба ҳама подписчикои акай Абдултиҷи. Ан лайкура шаташаб кунем ки ан ютуб бикафа фақат. Бачаҳои фирмаи Багданину ҳам вазина ҷа алогу ҳама билет ай акана гирифтам хам ҷа ёрдан ки регистрация мегзаре беҳтарин дастгирӣ пешроҳи ҳами ака дастгирӣ кунем. Зинда бошед. мо ҳами ака билета хайрдорӣ кардем беҳтарин хайрам ҷа дастгирӣ мукардестан. Короче ҳама лайки. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мо бародар миннатдорем ки билет ҳамаи вая ёрдам кард, дастгирӣ кард. Худованд сафи ҳам ки бародарора зиёд кунад. Бародарон ашод як чӣ гуфтанием ки дар инҷа ҳастанд бародарое ки билета 5000 харидагиян, мисол яъне одаме ки пиши камера истодагия ҳаст ба одамое ки мисол 6000, 6500, 7000, 8000 то 10000 харидагӣ ҳастанд. мисол вобаста ай коэффициенти ҳамун билет фарқият мекунад. мисол вобаста чанд қа числаш наздик мешавад, чанд қа ҷо кам мемонад. мисол ҳамин ҳолатҳо ҳам бисёртар дар ҳамин нарх навои билет дида мешавад. як бор дигар ба диққати ҳаматон гуфти як бор миннатдорам ки мисол тамошо мекунем, лайк мемонем, падалиса мекунем. ҳазор раҳмат. як бор дигар канали Абдултиҷи ба пеш. Абдултиҷи ба пеш. Лайкура шаташоб кунед ҳама каса. Бачаҳои Багданину фақат шаташоб кунед лайкура. Ака Абдулло мо свор шидем Карочи. Мо да самолёт нав свор шидем. Мардам ёш ина хидам фотошопчикам парт ушида. Шони Абдулло поли самолёта шиштем. На поли хам шиштаге самолёта Карочи. Равот барои дастгирӣ шедина. Ай ништияк зарондимона 100%. Билетои ҳам 100%. Гап нест Абдуллоҷон. Танигоҳ шедина. Хизмат карди ништияк 100% гузаштем наводи. Соат 12:06 12:06 Москва. Шиштем инҷа гузаштем 100%. Ништияк. Ина ҳолим ки гузаштем. Ина ҳолиш диге тамом Абдулло. Адин ними халқи пурра мефурорам. Самолёт ая тела кадан дар курдаини. Я тела мекунад, завод мекунад, мерем Карочи. Давай Абдулло хита нигоҳ кун. Дар паноҳи худо бош. ина як бор дигар салом алейкум подписчикои азиз. ина рейси харши уже регистрация сар шуд. чӣ қадар ки тамошо кардем, ҳозир видео ки тамошо кардем, ҳамин видео пеш ай регистрация 20 минут пеш ай регистрация буд. ина айни ҳол регистрацияш рафтестай. мардум соқ саломат гузаштестай. мисол чӣ ёрдаме ки тонистем кардем барои мардумакаҷон. мисол чӣ хизмати ки даст мономад барои ҳамаш кардем. мисол айна инҷа рейси қарши гузаштестай. регистрация соати 8:40 сар шуд. 11:20 парвоз мекунад, насиб боша. ай дар ҳаққи мусофиро дуо кунед, дар ҳаққи мои ғарибо ҳам дуо кунед. Падалица, подписаться, лайка фаромӯш накунед. Ташаккури зиёд.